ассалому алайкум бардоро. Созен хубен рақамора мегзорам барои қабули реклама. Мошинотона видеонавор када партиен. мо дар ами сайт рекламагузорӣ када фурӯшта мегзорем бардор азиз. Рақамора мегзорам. БЗ 2024 сол запас ходиш 616 километр. 500 чане фарои лу пақати. Вай праса баъд нами пеш полни 7 намуд гирон мешавад. Найкаш. 616 километр запас ходиш, лицензия, ҳуҷҷати солона, утил ҳама чиз дора дар ширкати 8000. Ина марамат мошинда як сарап ина як хурӯшидагӣ намеб мошин тап тайёра. Ина марамат кадом ки гирифтания биёя мошини тайёра ина кори тайёр. Краска штирох компанияни краска. Афшгош иҷа кожа баъд аю 500 чанда 400 чанд километраш ҷуама пластмасса ай кожа электропакет кожни салон. Я чихол кашидагӣ поликош болош хуб тозак люк. Бесключовый доступ дари пешта. Электропакет 4 та ойнаша иҷа поён мекини изм нош меша болош мекини ва ёш меша скаменко лифт мультирул ду тарафа датчик полоса автопилот дистансиони баъд иҷа липсток дора липсток ишқати об меша пи ишқати фар мети зангода ҷавоб мети коробка автомат автохол рушник мониторш беспроводной зарядяк дора поёнда баъд пробегаш 35000 гаштагӣ як даст гаштагӣ мошини тап тайёр 2024 запас ход 616 километр 4 баллонаш нав кузуфуш тозак нархиш 182000 сомон бо савдо муомила мешавад. Номеро шаписан видеода мемонам занг зане савдо кини кори тап тайёра бе ягон расход. Саломат бошед. Lexus RX 150 2014 04 мошин максимально арзонш кардем баодари азиз 189000 сомон. Ина бидавем биёин баодари азиз нархи дастраса мошина мега ягон ҷош тиқ намега ҳама ҷош рӯи миллион ама дидестамша ягон зазори зиёдӣ надора бо устод табиги биё мошина проверка када харидорӣ кӯ ҳуҷҷатҳои солонаш ҳаст тонировкаш ҳаст утилизатсияш ҳам аста круговой партроник дора камера яқибш ҳам аста даже фароша бинен чихе навай ай мошини тозак маълум айда даже фарош зар чидагӣ неста 4 баллони нав дискачҳои беҳтарин обшивкора бинен идеални салонаш кожни кожаш пачкаи болош люк дора. Ина мошинчаи тоза кадоме мехоҳем биёем бибинем. Бесключевой доступш аст, датчик слипи зонш ҳам ҳаст. Электропакет ҳар чори ина сохранени сидению лифт ҳар ду тараф, коробкаш автомат. Ина 100% ҷойстикш кор мекуна. Баъд DVD-у 4VD-ша мекиши гирон мекунӣ мешидай. Обогрев охлаждени сидениш ҳам аст. Старт стоп, мультирул, рул лифт. Мошин 94000 гаштагӣ. Гарени кам гаштагӣ. Состояниш хуб ниё кунен 2014-04. биё мошина бибин устод қати ҳама намуди проверка тайёра проверка када мошина харидорӣ ки боварӣ дорум ки махқулут мешава ма дидестамшам хит мошинча саб сафеда ки хушрувака ягон камбудиш нест бигиру фақат ҳаеш ки занг занем. Toyota Corolla 2010 семоагӣ мошина объёмиш 1.8 производствои Америка. Моторш инамҷа кор кардестай соат бари кор кардестай ҳуҷҷатоша нав кардиян инами рӯз кардиянша ниё кунен 1 сол ҳуҷҷати пира дора утилизатсия дора 4 баллони нав нархиш нархи дастрасай ба эскашай баодари аз ниё кунен ҳама спойлеру ҳама чизиш ҳастай нархиш 93000 сомон. Ина баодари аз бидавем биёин мошина бибинен қоматакиш ростай ба нархиш арзандай кадоме Corolla кофтеста буд биё бо савдора мешава ягон сум обшивкош нав салонш идеальни состояние чихолш кашидага я бор нишон теҷора парогора бинен чихе тозаакай пачкае то ами химчискоша кардаги ам болошам тозааки хушру ганда мошинчаи тоза тофтеста электропакет ҳар чори ойна сидению регулировка простой меша коробкаш автомат монитори калон мошин ҳозир мебинем чанқа гаштагия 241000 гаштагӣ бидай баодари азиз ина винкодаш 2010-03 ҳуҷҷатошам баодари азиз 2010 гузаштагия баъд винкодша бизанен проверка кунен устодтон қади биёен проверка када мошина харидорӣ кунен ягон камбудӣ надора баъд ами цветчам гарани мошинда гуфтагия варианти хубай ака одаем ба муомилаи бо қатон ягон сум савдо мекунам занг занем. Chevrolet Spark Korea 2015 вагон дӯстои азиз 65000 сомонш мега мошинча чизе мебинем хай Korea омадагия дӯстои азиз ахам чанқа ҷора мега дам камасахе боршаган меоралаш состояниш идеал фақат растамошка дора утил вагона дӯстои муҳтарам мотор 1.1 ва 3 силиндра меша ба фирм дӯстои муҳтарам
хай мошинчара бинед 5 литр 4-5 литр расход дора 65000 сомон кадом да дар кор боша ба устодтон омада мошина харидор кунед баъд 4 та дар дораи хе майдак диде наген ки чия дара электропакет обшивко ҳама нав дӯстои муҳтарам салон ёкен чиқа тоза гарени мошинча хушрӯаки бада калпакакоша нишон тена калпакакош резинакошам нава резинош нав инҷа ина электропакет сиденё айҷай дора карда меша рулакиш обични кондитсионер мондаги ях монитори калон дӯстои муҳтарам калид қади буда пробег 116000 мошинча слишком мошинчаи комфортне коробка автомата сами главни на по модаро хоҳаро бародаро любой кас ин мошина гирифта метавона ин мошин да такой степен осона ҳай карданаш ки дами любой чиқирихта ҷо мекунӣ да хулосаи гап ҳамин навшофёр да чи проблема ҳамин хича парковка кардан мошин комфорт небада мотор коробка ходовой кузов 100% ина ба устод биё ҳамин мошин як камбудӣ ёфти 2000 сомон минус мекунад номера соҳибаш дар писан аста лайкро зер кунед дӯстдорони BMW F10 ин ҳата F10 овардианшаки мотори 3 дизел қати Европа 2015 3 дизел нархшам арзон 195000 бо мошин муомилат дорад дӯстои азиз просто кантарак дер овардагиша ҳам бо плюс мошинаш ношушта комплектацияш лакшери буда дискакой фасон нигоҳ кунед бесключевой доступ 4 та дарда қомат рост идеални бад аю рехтаги тай кам аз ондагош нестай мардак бар мебиниш бефаҳми 3 дизел и орзуи любой BMW хайкна кадоме ки F10 кардаге ку медона ки бо 3 дизелиш дига хеле бада ҳам тез мерава ҳам кам мехӯрад дӯстои муҳтарам биёед обшивка ҳама нав электропакет салон кожа тамошо кунед мошина тозагиша бинед кайф кунед болош сип сиё дискоша пеш нишонте ина дискакои хушрӯ бесключевой доступ электропакет дара мекшоҷа поинда BMW гирон мешава памят сидениё лифт рулшам лифтай мултирули дутарафа 4 режим вождени датчик партоник датчик автохол дата сидени печ не надошта багрев монитори калон пробегша дӯстои муҳтарам дар описани менависонем фолатуна хайра заводид мекунем пробегша мемонум мотор коробка ходовой кузов ҳамаш 100% дӯстои муҳтарам ин мошин абсолютно камбудӣ надорад 195000 сомон биёед мошина арзон кунед баъд харидориш кунед номерои соҳибаш лайкро зер кунед дӯстони азиз касоне ки дар москва или московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен ширкати грузоперевозки акаи нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба туркистон мерасад тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд прямои туркистон мебаранд бор бурда мешавад ба душанбе ваҳдат регар ҳисор шаҳри нав восе кулоб фарҳор ҳамадонӣ ва дигар ҷои туркистон хулас боршон мерасад ҳар ҳафта пашти боршон туркистон мебаранд борадари азиз аз номи канали мо занг занед беҳтарин ширкати боварнок ширкати акаи нозим марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед борадари азиз Toyota Camry 6 солиш 2018 мошин аки бигем идеал кадоме ки мошини зинда кофтеса ина марҳамат комплектацияш XSI мотор 7.6 тага дӯстои муҳтарам 7.6 тага наклейка задага рангиш сирхи торика янаму наклейка сафедиш кардагар мошинча идеали бада ина тамошо кунеша Америка 2018 192000 сомониш гуфтеса бо муомила дора ина номеро 1003 падарка бераки дохил гарени датчикои партроникиш ба максимали комплектация бесключевой доступ обшивкаҳо ҳама нав дӯстои муҳтарам тамошо кунед электропакет цвети роднош ина цвети роднош сирхи торика салон кожа дӯстои муҳтарам кожни салон боло да панорамаи калон дора ина боло нишонте панорамаша ина панорамаш гарени калон бесключевой доступ датчик слипинг зон нигоҳ кунед поинда Toyota мебурояд дидед электропакет сиденьё лифт мултирули тарафа 3 режим вождени беспроводной зарядник монитори калон кондитсионер мондаги ях обогрев сиденьёи пеш ҳастай кожни салона хай мошинча идеали бада пробегиш 172000 километр ина марҳамат ки винко чабинед ина винко даш солиш 2018 далабавой проекция дорад дӯстои муҳтарам баъд пеши хафо ҳардиш камера дорад дӯстои муҳтарам ягон камбудӣ надорад задаги падаги хеле тай кам аз мондаги неста номерои соҳибша дар описание мемонам ба устодтон биёед любой ҷоша проверка ки баъд харидорӣ кунед
фаромӯш накунед ки мошин муомила дорад. Но тарсида занг биза, чақчака арзониш кӣ. Саломат бошед. Range Rover Velar солиш 2019 буд, дӯстои муҳтарам, мотор дизел. Дизел. Номерои 4-1, қатиш сабоя, дӯстои муҳтарам. Падарка. Рангиш сипсиё, Европа. ҳолати резинош бигем ягон 80% зиёдтарака, бигем кам не. Дискакош хушрӯ, 4 та дар безключевой доступ, бо ин ручкаош мебуроя, хеле медуран, аҷоиба када, дӯстои муҳтарам. Ай ҳамами кузуфе ки гарани удачи омадага дар ин бани Range Rover-ро, инами Range Rover Velar. бовар кунед ҳозир мебиниша ҳамин Range Rover 2024-25 ҳамин кузуф хушрӯ метова. Инами любой кас медона ҳамин чиза. Тамошо кунед мошинчаро, истироҳат кунед. Биё ки дохили салонро мебинед. Обшивка ҳама нав, электропакет, салон кожа, дӯстои азиз. Эваполикаш дарага, болош да панорамаи калон дора. Мошинчаи гарани хушрӯ. Ина дискаош ай пеш. Безключевой доступ, датчик слипинг зон, электропакет, акустикашам даже фирмини, дӯстои муҳтарам, сиденьё лифт, липистокош, мултирули ду тарафа. Ба нигоҳ кунед. Полни мошин, дӯстои муҳтарам, ҳама ҷош ҳамин солои нав ёхи 2019. Як монитор, ду монитор, ина чизи қадар бигем 3 та. Тамошо кунед, автопилот, дӯстои азиз, ина. Раҳа меқапа, иҷо ҳама сенсора. Баъд обогрев, охлаждение сиденьёш ҳаста, коробка автомат, кондитсионер мондагӣ, ях, пробегиш 109 000. Мошина бинед абсолютно ошибка надорад, аз светофоро хиша мекиша. Кадом ида дар кор боша, ба устоотон омада мошина проверка када, баъд харидорӣ кунед. Ина далабавой бо проекция дора. ҳозир мошин заводита, мотор соат бари кор кардаса, соат, дӯстои азиз. номеро соҳибша дар описание мемонам. Ина нарх да боло, муомилаи соз дора. Саломат бошед. ҷонон нигоҳ кунед, боз ята дигар BMW 7 серия, семёрка, кузуфи G12. ин бардоро М пакеташ аст, бо нигоҳ кунед, бампериош хушрак, соли 2017. ҳолаташ бардоро хушрак аст, ки як та ангельский пластикаш бардоро ина камта хирешдаги сухтаги аст. Як таша бардоро алиш кардан накурин, ана инаш хушрак аст. неша нигоҳ кунед бардоро. Мотор 3.0 дизел, Корея, то моҳи январ тан, феврал тан, тренировка уҷатош аст. ҳолаташ хушрак, камераи 360 градуса даро, давочи пленка дошта бошад, хеле махфӣ аст. Пленка дорад, худаш бардоро мокри асфалт аст. Пленка дорад, дарош кунем давочи, ҳолаташ хушрак аст. Ақибошам нигоҳ кунед. 61 номеркошам. Растамошкош 100% аст бардоро. Растамошкошам 100%, чекоша нишон додам ам. Нав растамошка карда видям. 4 диска баллон бардоро на пачка, нигоҳ кунед чиқар шуд. Салон нигоҳ кунед шторка, сикунник. Поҷоша бинед ромбик мешавад. Панорама дорад, нахел кунед. Планшеташ аст бардоро, дувохдони климат контрол, ҳам обдув сидени, ҳам обогрев сидени, монитор чош. Чӣ хел аст бардоро, шторка чош ҳам бинед. Панорама чош бардоро. ҳолаташ хушрак аст, бад нест, пробегуш ҳозир мебинем ки чанд та гаштаги аст. Марҳамат. Сидени лифт, панна сидени 2017 байдараш. Хуб, штокчоша бинед чӣ хел аст. ҳозир бардоро ман бо пробегуша бинем ки чанд та гаштаги будем мошинча. ҳозир штокчоша бинед. неки хушрак аст мошинча бардоро. салоноша бинед, акустика хармон кардум. пробегаш 154 000 километр даст. кожниру, мунтиру бардоро, липстик чошам аст. 2 климат контрол, 4 климат контрол мешавад. хулос бардоро нами ҳолат кати срочни, боз муомилаи хушрӯ дорад, савдо мешавад, арзон мешавад бардоро. барои ин биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, мақбул кунед, гиред. чӣ хел аст бардоро? марҳамат кунед, арзанда аст ёни фикратон аст, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай таҷиб бошед. аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. бай аст мошинча таша. ҷонои ман марҳамат, срочно бозятаи дигар Volkswagen Golf. соли 2012 даст, мотор 2.0 дизел, мошин Корея, хато накунем агар. ҳуҷҷатош ҳамаш солона утилизатсия ҳам дорад. нархи 75 000 сомон флесодадан, срочни бардоро розӣ кардем 65 000 сомон ба. яъне бинед ки ин бардар ҷонои ман чӣ хел аст ҳолаташ. хайрдоро марҳамат, успет кунед 0770 номердошам хушрак падарка. срочно аз пеш биёед бардоро, боз камтар ягон майда муомила дорад. мошинча нахаду аст, хато накунам, камбудӣ надорад. марҳамат, аз ҷоя тамошо мекунед. анасеташ сиё бардоро. дискачош хушрӯ, баллонош дар ҳолати хуб аст. нормально дорад дандончош. ана 2.0 дизел, моторчошам ҳолаташ хушрак аст. майда бардоро кор дорад ҳозир кунед. 100% сахт тариф карда наметавонам. ин дворники ақибаш нест бардоро.
Ana Meliçovka boşan gaz zedam da kod. Ana çor oyna elektra bardaro kojni salon. Salon çeşibini çıxa boşa aliş kadam da kod. Çor oyna kutun elektra paket muşincha xare avikoli xare nashel bشه. Пробегач шамуд, пробегач бардaro 150,000 километр. Это ишка дорад, это ишка дорад, бараташ лампочка, это омиватель надорад, об надорад бардaro. Хайраш ба хайр аст. Наш дами бала, это чек аст хуласага. Ана 150 гуфтам, фикрам не 220,000 километр пробег дорад, равно пробеги худаш кожни рол мультирол налак салонаш. Салончош бардaro хушбака, строчный фруктан шат марамат кайна. Фтига программ бай аст кондиционерош кор мекунад. Шхел аз бардaro марамат фикротон нерсед лайка фаромӯш накунед, срочно боз муомила дорад. Шхелекитен 65,000 сомон. Ташаккури зиёд ба Баржано шабатон ба хайр бошад. Марамат тамошо кунед, нигоҳ кунед. Подписчикои мо, додаракои ман аз худи бохтар напанав бардарои ман Tesla Model 3 овардаган. Нав ба маъное ки худамон ба гаштагӣ нест бардарҷоно. Ана ҳолаташ хушрак аст. Солаш 2020 даст буду шуд 50,000 километр пробег кардин. Ки хушрак аст. Запас ход 410 гуфтан, 420 гуфтан. Худашон ҳам точно намедонам. Атрофи 400 километр бардаро запас худаш. Нархи 200,000 гуфта ҳисоб додаган. Хайр 200 не арзонтар гуфта монем. Худашон 230,000 сомон галта гуфта. Растамошка утилизация дорад. Срочно 195,000 сомон боз муомила дорад. Марамат кунед бардаро электромобили варианти Америка. Ин бардаро аз электромобилҳои хитоӣ бардаро аз замин то осмона фарқ дорад. Марамат на камераи 360 градуса болош панорама Tesla Model 3 бардаро. Сеташ ҳам бинед чӣ хел аст. Дута зарядник дошта, зарядники 7 киловатта, ба зарядники чӣ хели дигар кунам, дута зарядник хулас доштааст. Салон ҳозир мебинем. Марамат бардаро. Болати салон. Ана кожни салон, салони сиё бардарҷоно. Дарош без рамка. Нигоҳ кунед, стили хай-тек. Якта монитор дорад, тамомен бардаро. Дидед бардаро, болош бони шиша. Ана таки кушода сидени эқибтар аст, нормально аст. Инаи монитор ба ҳама русификация дорад бардаро, ина матчош руси аст. Кожни рол, ина мультиролаш мек, дута шарикча аст. Тамом бардаро. Подстакани дорад, инҷа бардачокча дорад, телефон омад. Хуб, дига чия гап зарем? Ин ҳамиқа ҳолат дорад бардаро. Марамат кунед, поликчошон Tesla аст. Ҳаст хайр дорад бардаро, мошина аз Америка овардаган, винкодаш ёфта мондан накор мекунед. Винкодаш бардаро барои Америка мумкин задагӣ ҳам доштагӣ бошад да. Ана бардарҷонои ман винкодаш. Ҳатман занед бинед бо винкод ба ҳама маълумотошо мефаҳмед аз винкод. Баъд бардарои ман варианти алиш ҳам доштааст. Ягон мошина арзонтар ё қиматтар фарқ надорад, алиш мекунем фиристадан. Марамат кунед на дӯстдорони электромобил. Фикратон найсед лайка фаромӯш накунед. Бо канали Авто Дубай таҷа бошед бардарои ман. Бай. Бардарҷонои ман нигоҳ кунед ана боз ятаи дигар Hyundai Santa Fe овардаган бардарои мо. Ана бампереш нигоҳ карда истода, бампереш сета сиёҳ аст. Якта бампер задагӣ доштааст, мошина американка. Краска моли кардагӣ нестан бамперошо бардаро. Солаш 2020 не 2019 6 гуфтан 7 гуфтан винкода мемонам занед бинед. Вагон бардаро растамошка утилизация дорад, мотор 2.0 турбо. Нархаша бардарҷонои ман 250,000 сомон гуфта додам. Гуфтем не 250 не арзонтар монем. 238,000 сомон розӣ кардем. Срочно аз бардарои ман муомила дорад, арзон карда боз мешавад камтар дигар. Хуб, камераи 360 градуса, удержание полоса. Стопош бинед чиқа хушбо, стопошам бардаро хе светодиод медаст. Ана 360 градуса камера, пешо ахи бардаро парктроник дорад, багажош ба кнопка шода маҳкам мешавад, пешош радар дорад бардаро. Комплектацияш хушрина шторкачош ҳам аст, ахибош абагреф сидени, кожош дар ҳолати хуб, кожни салон аст албатта, болош панорама дорад бардаро. Дидед на, ҳолаташ чиқа хушрак аст. Бай аст мешиҷа бардаро. Нархи беҳтарин ки срочник фиристадем, успех кунед. Винкода занед бинед бардаро, акустикаша бинед. Infinity даст звучаниш беҳтарин. Сидени лифт, панак сидени бардаро, ана винкодаш тани вин, ана нигоҳ кунед бардаро. 2019 моҳи май будаст ана. Занед бинед. Хуб, салонош кожош дар ҳолати хуб аст бардаро. Пробегаш ҳам кам будаст, 89,000 мил пробег доштааст бардарҷонои ман. Панорамаш бинед чӣ кушоди хушрӯ, панорамаш бо кушода мешавад, маҳкам мешавад. Обогрев сидени, вентиляция сидени, обогрев руля бардаро, инҷа наворотошо бинед. Режимошо бинед. Режим вождения, горный режим, автостоп бардаро, электронный ручник, парктроник, камераша гуфтем бардаро, ина камераша мебинед. Нигоҳ кунед, 360 градуса камерош аст. Дидед? Фул аст бардаро, успех кунед, нархи беҳтарин, срочно 238,000 сомон. Оҳо, боз беспроводной зарядка ҳам даст на старт, стоп, чӣ дорад? Акустика гуфтем. Удержание полоса, ана датчик слепих зон, 4WD, багажоша гуфтем ба кнопка, кондиционерош ях. Оҳо, проекция ҳам доштааст бардаро, ина проекция чош ҳам аст.
марҳамат набардарои ман бай аст мошинча срочно фурӯхта мешавад. Режим гуфтем ки бардаро ин режимошон хеле шкунагар штокош бо ҳар хел мешавад. Бидед спортом дара я бор ҳайкуми бардаро карми чӣ хел аст. Мошинча ман хуш шуда ки итралка монда зеркалес. ин ки сабука ки зур мерад. Мотораш ду бошад ам бардаро ин ки шустуяк аст мошинча. Марҳамат кунед бардаро. Фикратон несед лайка фаромӯш накунед бо канали Автодор. Ҷаноби ман ассалому алайкум. Тамошо кунед. Боз дар канали Автодор ба ҷаҳати дигар BMW F10 комплектатсияи лакшери бардаро. Ана бо диққат тамошо кунед бардарои ман. Шумо агар ки мошинхар набошед ҳам, не ки бардаро аз канали мо бисёр чизҳоро меомӯзед бардаро. Барои ин бо диққат тамошо кунед. BMW мо фарқиятоша гап мезанем. Ҳама видеомо ба лакшериш чӣ маъно дорад, M-аш чӣ маъно дорад, M пакета чӣ маъно дорад. Хулас бардарҷонои ман моторошона мисол то ба қадри имкон бардарҷонои ман шумо ба ҳамаша маълумотошона мефаҳмонед. На танҳо BMW бардари не BMW мисол кам листеоям кузуфи 50 чӣ хел мешавад, кузуфи 55 чӣ хел мешавад, 25 чӣ хел мешавад, ин 212 чӣ хел мешавад, рестайлинг чӣ мешавад. Ҳамаша бардари японка аст камри шашамон. Ҳамаша бардарҷонои ман маълумотоша хушрӯ мерасонем. Абзорои честни мешавад. Барои ҳамин бардаро мошинхар набошадам оянда барои мошинхар шуданатон, оянда барои мошинхаритон бардаро бисёр кӯмак мерасад. Ана ин BMW мо соли 2016 даст бардарҷонои мо. Последний F10, баъд ин дига F10 не. Баъд ин уже бардаро GC шудагааст. Кузуфи. Хуб, ин BMW чаи мо лакшери гуфтем. Лакшери чӣ мегӯянд? Лакшери комплектатсия аст бардаро. Лакшери комплектатсияи камтар гӯем агар фул мешавад. М пакет мебардаро лакшери. Фарош адаптивни лед мешавад, дискачош не танҳо лакшери мебиёд. Баъд бардаро бисёри ҷош хром мешавад лакшери. Ин анҷош хром мешавад бардаро танҳо лакшерия. Хуб, аблисовка шам, неки аблисовка неки як хелаш бо бисёр мезанам, аксарият бамперш аҳамият дорад. Фарош гуфтем адаптивни лед, худи фараш бардаро мумкин ягон $2000-3000 истад. Фари оригинал. Фарои ки подобие ҳамин мезанам $700, $600, $900 бардаро китайский ваё. Видаш ҳамин неки вазифаи на иҷро намекунад. Ин драйв аст бардаро. Ин мошин 4WD 2WD шам аст лакшери. Бамперо хошам бинед поинаш бардаро хром дорад. Ин лакшери мешавад. Баъд дарошмо бардарҷонои ман давочик мешавад лакшериоя. Хуб, тенировка ҷотош хато накунам салон. Гуфтан нархи мошина 200,000 сомон гуфта истодагӣ дам. Барои шумо мо бардарҷонон нархи беҳтарин ба розӣ кардагӣ нигоҳ кунед нархша. 190,000 сом бардаро. Яъне проедиши шимдик дорад, неки ин шимдик ба фикрам аз худаш нест. Ё бардаро лакшери бо проедиши намешавад бошад. Барои чӣ медонед бардарои ман лакшери ҳамин чиз намешавад? Ина ман дида аз чӣ сабаб гуфта истодам. Сиденёи М дорад ин. Сиденёш бардаро М аст. Барои ҳамин мумкин лакшери бо проедиши заводской бошад бардаро. Ин гапам шуда нашмукин. Ҳолати салон кожои лакшери мехел мешавад бардаро. Дарош давочик дорад бардаро. Чорта дарош. Сидени нигоҳ кунед. Ин сиденёш бардаро сиденёи М аст. Ламаиши сидени аст. Лакшери бехел сидени намебиёд аксарият 2016. Хуб, мотори майда, мотори GC мешавад. Штоки леткати саломош бисёр хушрак аст. Баъд рулаш лакшери фарқ мекунад. Инҷа рули лакшери аст. 12 климат контрол бардарҷонои ман, обогрев сидени, проекция, акустикаш бояд хармакар бошад неки. Прожиане полосаи проексия, штоки лед пробегаш гуфтем бардаро 4 режим вождение дорад. Чӣ хел аст бардарҷонои ман? Марҳамат. Биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, гиред бардаро. Марҳамат, ягон чи агар ки камтар бошадам, ягон маълумот гирифта бошед бардаро, мо хурсандем. Бо канали Автодор баҷаҷи бошед. Ташаккур, лайка фаромӯш накунед. Бардарҷонои ман, о ана срочни бардаро бо затаи дигар электромобил. Нета чӣ буди номаша куина? Neta X бо плюс бардарҷонои ман X Pro даст бардаро. Нигоҳ кунед, фарчош фарқ мекунад ку. ҳолати мошинчашона ки беҳад хушрак аст бардаро. Нигоҳ кунед, чашмакоша бинед чӣ хушру. Номерошо ҳам падарка, камераи 360 градуса дорад, пробеги кам дорад бардаро. Мошина 200,000 харидам гуфта истодам ку, ман медонам 200,000 беҳад нархи қимату, хайку пеш қиматтар буд ку. Ҳозир бошад нарха розӣ кардам, срочни бардаро 165,000 сом ба нархи беҳтарин, боз камтар муомила дорад, боз камтар арзон мешавад. Биёд аз номи канали мо гап занед бардаро, неки мошинчашон хушрак аст, баш маълум аст. Солаш 2024 моҳи 09 будааст бардаро. Запас ход 501 километр будааст. Пробегаш бошад 15,000 километр гаштаги даст бардарҷонои ман. ҳолати беҳтарина, марҳамат кунед. уҷратош 5-6 моҳи дигар будааст бардаро. Марҳамат кунед, назди тамошо кунед. Фул комплектатсияш панорама дорад, сиденё лифт, камераи 360 градуса, ҳама наворотош ҳаст бардаро. дискачошам, балоношам дар ҳолати хуб. Хулос камбудӣ надорад, на бошад. Neta X Plus мешавад. X Plus ё X Pro мешавад. нигоҳ кунед, стопчош хушрак аст. Салонро мебинем ҳозир. Марҳамат. ҳолати салон. Салончоша бинед. Кожни салон, балонои нав. Ана дарчоша маҳкам мешавад. Багажош ба кнопка шуда маҳкам мешавад бардаро. Сидени лифт, кожи салон, албатта кожош дар ҳолати бисёр хуб аст.
монитор калом аст бардор. Я хадаш монитораш майда чӣ мешад? Олати салон, ҳамарама, потолок кушам сиё, подсветка чош хушрӯ даст заводской бошад. Чётки омадаги дар подсветкаш. 0 километршам камдаги нестам бардор. Марамас ки 15000 километр размер пробег аст. Срочни фруктана шаб бардорон. Бай аст машинчаст. Аз хардор бардор 165000 боз камтар муомилат дорад бисёр не. Марҳамат бардоро варианти беҳтарин аст. Срочни нархи беҳтарин. Лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷиб бошед бардоро. Номерошам аз номи канали мо падарка бардоро. Номерчошам хушрӯй на 0202. На панавас мошин бардоро. Як даст камтарак ҳай кардаган тамом. Биёед аз наздик хушрӯ тамошо кунед, боварӣ дорам мошин ба шумо